Операторо тайёре? Тайёре. Хай, сарш мекунем. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азизам, ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон. Ва гуфтан омад, ки Илҳомҷони Шодӣ ҳастам, дар студияи Мансур Негматов ҳузур дорем. Меҳмоне, ки дар инҷо Э, бача, Э, ту меҳмони мани, чо кардӣ? Мансурҷон, бахшиш, тоқиш набоша, камкам қалаш кор намекунад. Ту тоқи? Бахшиш. Инҷа Бахшиш. туй нест, инҷа. Охи сар мекунему, дига мо одамои ҳада. Салом алейкум, Бахшиш, салом бахшиш. алейкум, мардум, кулли Ҳама мардуми мазарат ғариб, кулли мардуми Тоҷикистон, салом алейкум. Шумо дар барномаи «Суҳбат бо Нугматов» дар канали Тоҷико Мюзик Эверсон, дар меҳмонӣ мо Илҳомҷони Саросима, Дӯстмурод Шарипов. Хуш омадед, бачо. Ту кам ака беде, чо саросима шудӣ? Ту бисёр барнома меояд, як саросима шудӣ пешакӣ кар. Хай, аввал хуш омада бошед, бачо. Саволот доратон, интизорам. Баъд инамҷада чор конвертакай, чор конвертаки, ки якташ 100 сомонак дора, 100 сомонак дора, баъди 100 сомона ҷоба 200 сомона дора конверт, баъди конверт 200 сомона, ба конверт 300 сомона, баъди конверт 300 сомона конверти 400 сомона, итог 1000 сомона. И 1000 сомона шумо ки метонед барен, ҳайҷа метонед, ки дар инҷа беста плюси шумо 70%, 80% шумо дорем. Барои чи? Барои шумо ҳаҷнигорен, шумо ягон шӯхии худтон дорем, мумкин. Негматов, ай тарбият ҷисмонӣ, ай тарбият ҷисмонӣ шеър бугу, мехонам. Давидем, давидем, ба Якум тарбият ҷисмонӣ шеър. Аввалда суҳбат мекунем, суҳбат мешем. Чизе ки бугӯи, ҳамон хондан бигӯям, прямо ра. Беша, тамом. Хайр, ки Дисмуроҷон, Мугамбоҷон, Илҳомҷон, бепе номотон кати мекунем. Илҳомҷону Дусмуроҷон, хуш омадем. Абориҷа, охирон вақтое ки шуморо ман мебинам, ё каналотон дигар шуд, ё меру муҳаббати ҳамдигар дур шуд, ки дигар видео якҷоя нест, ё ки айпши канали хиче, ту айпши канали хиче. Ҳамеша просто ҳамин савола ҳар ду да якм. И гапи шумо. Илҳомҷон ва Дусмурдо, и иҷа бисёр шуд, қариби 6-7 моҳ шуд, шумо ягон чиз якҷоя надоред. Ман намедонам, шумо як конкуренция шуда надоред, ютуб чӣ кардед? Ё ки мегӯянд ку, рост гап, ҳами гапа мегӯянд ку, пул дур мекунад одама, натурем пулотон жи пулот. Не, не, пул дур мекунад. Пул. Як гап мегӯм. Панҷ. Гапи як камтара ҷон, мақсад пул не, мо айпишти каналмо, мақсад ҳаракатҳои зиёд мекардем. Вақте ки вақти як саҳна мебозидем, дар ду саҳна партофтам. Дар ду канал. Фоидааш тақсим мешуда? Не, мақсад, о, раҳмат ба падар, мақсад ҳамон пул айбайнда тақсим мешуда. Масъалаи 6 моҳи охир гуфтан, якҷоя нестем, мо якҷоя кардам, кардем як ду таву, дар чашми одамон дигар наметова, ки ҳама вақт якҷоя ки набошед. Иш зангир боркам, хеле зангир ишида, ки зангир. Зангир нест, ту мегӯм, ки маҷбур додаистам. Намекунӣ, сеюм шаб роварада. Мо бо ҳамроҳи Дӯстмурод Шарипов, яъне ки донишманҷон, маслиҳат кардем, яъне ки роликам кардем, партофтем, ки рӯзҳои наздик, хулоса, мумкин ҳамин байни ё пага боша, пагаи дига боша, ё рӯзи дига боша, байни ҳамин 3 рӯза аранжировкамон буд шава, як клипи се нафара дорем: ман, Дӯстмурод, як духтараки дигар. Зангири чор меша бо чи? Не, зангири меша. Ҷудошавӣ меша. Не, ҳеч, ин суруди вохӯрӣ, ин суруди вохӯрӣ. Саломат бошед. Хулоса, пешниҳоди мухлисон. Ҷон, айти салом ту. Охир ман гуфт, гуфт, хай, гапша чизе буд, гуфт. Ман гуфтанем, ки ман мақсад, ки ягон мақсад мекунем, кам дар кам ки мекунем, баром дар чашми мардум наметова. Ин рости гап буд, дар хонасозӣ буд, намедонам, ами кош бисёр шид, бисёр шид, дига хонасозӣ рафт, дига наёмада камбирза. Усто криша дар боли криша задистам. Хай, мардак, агар ман дурӯғ бугум, инами намак дорам, ширинӣ мезанам. Занг назам, гуфтам, як клип кастам, биё, мугам, бо бояд роли акаи мани, додари мара бозӣ кунӣ. Ранги клип шахсан яки дар карку, яки занг зад, гуфт, ман Хуҷанд. Баъд гуфтам, ки биё, ман клип кардастам, ин бача гуфт, ман инами устом, агар ман бирам, устом мехчара нотуғрӣ мезанам, тори криша даём. Не, ҳамаи ҳоли замона ҳами хеш дига, ки бояд ки беси ҳами мақсад, чизе ки месозӣ, маъқули дил бисозӣ, бигирам хел аст. Хулоса, ҳами чизе ки маъқул буд, ҳамро фаҳмонем дига, дар болои ҳамун бародаре. Се хона, се этажа шо чо? Не, авра хир кисе. Мо рӯзига чӣ коре кунем, маслиҳати якдига хати мекунем. Ин мара занг мезанад, ки ман хеле идея кардистам, хеле кор кардистам. Агар бекор бошем, ман мақсад кори давлат набошам, ман дар цирк кор мекунам. Рост мегӣ, дар цирки давлатӣ кор мекунӣ, як бор суратҳота дидам, чӣ кор мекунӣ дар оҷа? Ҳайси масхарабоз. Дар Тоҷикистон якта цирка, якта масхарабоз. Мугам бо ту 55 000 шиди ку дар Инстаграм, молодец, 55 чанд. Саломат бошед, яке афсӯс ки ӯ инстаграми ман нест, як ба кас дига ба номи ман Не, айма 200 000 айхима. Айта? Айма ба номи худам нест, ай кин ки дига ба номи ман кушодага, яне ки иншоалло оли ҳамкори бародаро кофтсем, як жалватш мезанем. Хуб, баъд чӣ ай номи ту гап меза, казота мегира кам. Ана ман як гапи дига дорам ҳамиҷа дар барномаи Нигматов бигум. Бародаро дар Фейсбук, дар Одноклассик, дар Имо бовар накунед, аввал занг бизанед, бибинед одама, баъд пул рӯй кунед. Ба худо як занак мебина қатим ҷанг мешава, мо пайкар ёрова. Ай устодо бахшиш, ай лаҳзаҳои гуворо, ай хонумаи зебои лаҳзаҳои гуворо, апаи Гулбибӣ бахшиш мепурсам. Ай кулли ҳамин айноми ма менависану суханҳои қабеҳ мегану пул рӯй ку меган, ӯ бовар кунед, ман нестам. Боварам накунед, аввал бибинед имо тариқот ба пешам, аввал имо қати бибинед, қати ки суҳбат мекунед, баъд 40 000 русию дару трези пластика. Ту дар дар номи ман рӯй кардам. Куҷо рафт нома? Ман як рӯз дар хонаам хоб будам, ду милис омадан бурдан ман болои Сумайкон онҷа дуровардан. Ман гуфтам бо чӣ бало шид, бо чӣ гап шид, нафаҳмида рафтем ки як ариза омадай, он духтарак дар Москва будай, ки ҳам хел ман хел сум рӯй кардам, ҳам хелу накози мара чорнида монда, бикапем биё инша пулои мара битиям. Баъд мефаҳмем як мындиқа кайнем қадаш иҷада циркда қатима аз 3 моҳ кор кардагия. Ҳама од идомара аз ёд кард, ман чӣ хеле гап мезанам, чӣ хеле гап намезанам. Зеби чорни дори мегӯям ки ягон кас чӣ хеле мо санъаткоро ягон кас гап метавонем, мегӯем биё копия кара гирифта. Ва копия кара гирифта, мо бо ма қатишон менависам ку қатима мегӯям. Инам ту биди қатима гап задистам ди мегӯям. Инам хеле нави гапҳои ту биди, инам хеле буд мегӯям. Барои ҳамуха то ҳозира бовар мекунед, дар рафта занак тоба кун, худо риш дора я занак. Мега дар интернет гапҳои дигаре ай пеш бо ноз мекунӣ, мара гуфти. Мегуфт дар интернет ҳар рӯз як гап мезанем ку. Ман гуфтам ман вақти интернет гап занӣ надорам, ман ба азоб хобам хушуно мегирам, ман чӣ хеле дар интернет қайта гап зада местам. Даври якум 100 сомонай мебинем ки соҳибшима мешам ё соҳибши ду кас мешам. Шуд рафтем. Шарт бозӣ неми дар дили неми халтача сета чизе ҳаста ки оз матан шуд сета чизе киндер. Дидӣ? Дар дили ҳами ду тажда пул нест навистага, як тажда пул ҳаст навистага. Сатсима. Ихе мекунем. Якум ҳар ду шумо як тая мекашем, ба мада мемонем. Ё ки якум ман кашам, баъд шумо ҳар ду. Не, бо ҳар ду мекашем. Манзарат мехоҳем, шумо аз ёд бидем. Мумкин якум шумо бигиред. Не, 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 дастон нам кардам, тош додум. На, тамом шуд. Ягон чашмбандӣ нест. Дастон ман набаред, ба ман хеле ҷиддӣ мекунам. Шуд, ҳар ча даст худа рехтам. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Ма хеле дар бериш нест. Фалас нест. Хай. Мана куя дет шабте. Малик, ҳамчунин сатсма топси. Хоп, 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 хоп. Нест надрес. Чакиро давом. Эй, не то, каш бахане. Рафте? Окей. Шудан ҷиза. Ҳасиш коғаз дора. Пул нест. Пул нест. Ила хай мардак гуна бахту хтон гирифта да би. 100 сомон. Даври якум соҳиби 100 сомон шудам, соҳиби 100 сом шудам. Ягон чи набуд, хитон дидем. 100 Конверт, конверта ки мо айдаст ё гирифтем, ягон чи набуд, и ба хайра мера. Ягон кас мо дар берун мебинем, ҳамин як конверта метиҳем. Пулое ки ё бирида намешавад, ман да намебиёбарад. Ина ман мегирам, хайр мекунам. Шуд. Қабул 100 сом ба хайра рафт. Саломат. Фақат хайр кардӣ, илтимос мекунам, айнуми мо. Айнуми, айнуми ҳар дами хайр, номи худам не, шуд. Хайр соз мегам, дигама соз. Раман. Мансурҷон аввал мегум бачи ба тақдират барои. Шуд. Рафтем ба даври дуюм. Даври дуюм мо даври ду. Даври дуюм мо 200 сомон дорад. 200 сом дорад конверт. Ирам ки агар ё най ябаки газ мекунем медиҳем. И 200 сом дорад ки агар ки ирам баридан натавонад, ирам айноми ҳар дам ё хайр мера. Айноми Илҳомҷону айноми Дӯстмуродҷон. Айноми ҳар дам, айноми ман, айноми ду кас мера хайр, мебара конверт метем. Тақдири касе апеш мубура мегирем, мебара метем ша. Рафтем даври дуюм. Даври дуюм шарт осона. Ҳам хеле осона ки бояд ки фақат шумо 30 секунд вақт дорем ки ҳамин одам фаҳмонӣ ки чӣ одамай. Фақат тоз конвертам мегирӣ, дидӣ? Ҳамин одам шофёрай. Бояд ту фаҳмонӣ, ишора кардӣ. Дар инҷа мебинӣ ки номуш чӣ мебура, фаҳмонӣ ки и бояд дар 30 сония бояд ҳамин чиза ёва. Чизе дар ҳамон навистагӣ. Ама ёва. Ту варақа дар нишон наметӣ. Ҷаҷа се конверта барои чӣ? Агар ки шумо ду та савола уже ҷавоб доден ҳар ду, уже шумо бридаген. Агар ки якча ҷавоб, якча ҷавоб надодед, уже се мужда барои ки бояд ду як шава. Ё шумо се савол дар ду таша ҷавоб метиҳед, ё ду таша хато мекунед. Агар шумо ду таша хато кунед, тамом уже шумо бояд додаг. Агар шумо ду тараф заден, шумо бридаген. Тайёрен? Ҳо, тайёрем. Ҳо, тайёрем, хоҳазар. Ишора ки мекунад кун? Ма. Шуд, марҳамат кунед. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Бана чӣ сатма кардам? Шуд, тайёр бинен шуд. Бин нигоҳ накунед шумо. Оста варақа гир, варақа гир, хон худат. Хондӣ? А? Хонда чӣ маъно дорад? 1, 2, 3 рафтем. 1 минута. Деҳқон, усто, деҳқон набошад, усто набошад. Чӣ будӣ? Фаҳмонданги, фаҳмонданги, фаҳмонданги. 1 минут вақт дорем. Вало 30 секунд дигар. Варзишгар. Клипишкаш? Резмкаш? Як қопча семент тош карда бурда парфтан. Қариб, қариб ҳамин чиза то гузар 57 секунд дигар. Чӣ бигӯ? Тамом, вақт тамом. Вақт тамом шуд. Вақт тамом шуд. Як чизе буд ки на худат гир Дӯстмуродҷон рӯй кард. Борбардор. Бози 1-0 тарафи ман. Марҳамат. Шод 1-0 тарафи ман. И план 200 ман хайр мера чӣ? Тамом, рафтем. 1, 2, рафтем. Ма подсказкашон кунам агар. Агар намекунам ки. Хоб проблема мета, хоб чӣ проблема дорӣ? Хоб, хоб, чӣ проблема? Сатмара мерам. Магазин да харид мекунад. Чизи 4 сола да. Харидо. Да, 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 як дуюм шод 1-1 шуд. Ки ту мефаҳмонад, ту соса мефаҳмондӣ. Пара мефаҳмондам. Чӣ дидӣ шуд? Чун фаҳмо. Агар ки ҳозир дар даври дуюм да 1-1 шуд, агар ки 2-1 ма бридам, бо 200 сум хайр мера. Агар ки ё бридам, 200 сум да ё меша. Тайёрен? 1, 2, 3, рафтем. Дыз. Шуда. Гап нест, гап нест, ина муборак ша, муборак ша, дар даст. Охир дар тури дизиди фарқ конечно мефаҳмам. Шуд, гап нест. Ина муборак ша, 200 сум конверт ёда гузашт, 100 сум харда дорем. На кадом датим 200 сум? Ман чистамам хайр мекунем, намедонам мегирам. Марда гурем хайр. Всё. 100 сум. Как раз қишлоқ рафтистам. Қишлоқ намерам хайр. Шуд ина ина мадака ина 200 сомонам хайр рафт, 100 сомонам хайр рафт. Аки 300 сомон, 400 сомон худо медонам ки ҷо мерам. Ба кой бензин шуд тамом чизе ки Ба ком не, хайр чизе ки худ мекунед, худон пули худон мешавад. Даври сеюм давре ҳаст ки мусиқия. Мусиқа ҳаст ки се мусиқия. Бояд дар ин се мусиқия ҳамаи одамоя мусиқӣ не ки бо таври чапана шидагия. Мусиқа ё намефаҳмад чия. Санъаткорои тоҷик хондагиан, ҳофизои тоҷик хондагиан, се та суруда. Якумша гӯш мекунем, ҳар дуда як бор гӯш мекунем, як дақиқа ва як бор мемонам. Барам як бор шурӯъ гӯш кунем. Тайёрен? Даври сеюм, даври мусиқӣ. Шот 0-0. Мусиқиро не ки Шумо да меша дақиқа додам. Тайёрен? Як, ду, рафтем. Фикр кунед. Чанд вақт дорем? Як минут. Шумо суруд гарани популярна. То мумкин просмотри зуд гирифтага. Ин суруда ҳама гӯш карага. Ин суруда тоҷик хондаги? Тоҷик ҳам на, тоҷик ягон санъаткори тоҷик. Не, тоҷик хондаги Эрон. Не, не, тоҷик, тоҷика фақат я дар санъаткори тоҷика. Хоб, Садриддин. Не. Ҳамин ки ба тара чанд бор гуфтум, оли ма зангир нест. Ҳам хеле олим буд. Якта шанс дорем, ҳамин хато кунем, ман қабул намекунам дигар. Якта дорем фикр кунем, чунки ҳозир хе Садриддин, Баҳроми Ғафурӣ якта ном ки ҳамин ном дар розии мо қабулш кунем, тамом 20 секунд тамом. Як бор метам, як нома фикр кунем монем. 10 секунд. Рӯзибек. Точно Рӯзбек да. Рӯзбек Файзалӣ. Ҳар дурам Рӯзбек наместем? Вақтон тамом шуд, ани Рӯзбек. Не, ки ам ту бо ма бош Рӯзбек да монанд. Хай, монем оригиналша гӯш кунем. Суруде ки зангир нестам, суруди худаш буд. Ман хит кардам ами. Ин конверт медонед чанд пула буд давр? 300 сомона буд ки и ҳардуш натонистан ёфта. 1-0 тарафи ман. Рафтем мусиқи дуюм. И ами шумо ном як каса меги тайёрем? Не, ами надахам. И ҳофиз аввал гуфт чӣ натсия? Мо иҷа айбиғараш тоҷико, ами чиста тоҷикои худ мо сана ягон ай санъаткори тоҷик беруниш карда не, фақат санъаткори тоҷик. Короче, шумо дақиқа дор рафта вақт рафт, ҳамин одама конкретно гӯем. Ҳамин офис тоҷик. Хаос буд, ки буди? Зани худ рафта, ман хаос. Ҳозир медонем ки дар даври сеюм шод 1-0 тарафи ман. Агар ки ҳозир ҳамин сурудам хато кунанд, шод 2-0 меша, и конверт 300 сомонам хайр мера барам ё гуфтанд ито ки Рӯзбек Файзалӣ, Рӯзбек Файзалӣ, ҳа? Шуд суруд ҳамин суруд ҳамин Ха, Рӯзбек Файзалӣ. Бо ман бош. Э, бай ту бозмон. Не, ам Рӯзбек Файзалӣ шуд. Суруда марамат монен оригинал шуд. Муборак шавад. Хайр, 300 сума хайр тоза рафт. 400 сум айно миди кас хайр рафт, хайр 200 сум ша бридан, акти бишку ягон ча. Хайр, медонед чӣ кор мекунем? Шумо дар як кор дигар мекунем. Ҳами як ҳами конверта ман метавонам шумо дар обратно тием, агар ки форатон. Сеюм сурудам мемонум гӯш кунед. Ёфтеди конверта метим то мардак буд. Давай, мо. Иш просто ай тарафи ма шумо да шанс, туҳфа. Не ки шод 2-0 ма бридагим дар ин давр. Не ки ина шанс метем даврда агар ки ҳамин суруда ёванд, ҳамин конверта метем. Рафтем. من گفتم اینم صدای صدرالدین شو آغوزاشون خواب سر کسی هستم. آلی سورای محمود. نمیدونم وقتون رفته است شما فکر کنید من در این توپ گویم که ما استاپ میکنم. اینم سورای محمود است. بیا بر با صدرالدین بگی. نمیدونم شما خودتون میگم. ما یخی. من نمیدونم. خیلی صدرالدین. صدرالدین عجیبی صدرالدین عجیبی. ای انا برو همین باید بود برو مونده فهمیدم صدرالدین ها. صدرالدین صدرالدین من استاپ کردم 25 секунд. انا باید دیم برو مونده که استاپ کردم. نه نه باید دیگه بوده کو просто اون شاغل محمود مونا. چه خوب؟ خیلی میمونیم. صدرالدین؟ صدرالدین. صدرالدین. даври сеюм 2-0 ма бридестам. Ин ки бош шанс додам ки агар ҳамин суруда ёфтен, ҳамин камерата метим тон. Балки ҷа бой додага не ки ма шанс додам. Бина ки мебинем. Мо не оригинал шад. Суруда ки буда? Ман медонистам, ман имо просто ҷигурта гуфтум ки ҳамин хайр шав. Сеюм камер 300 сумаву 100 сума. И камер тамом ҳуй намекунем. Нем камер чӣ қасам мебарем метем дар хайр да. Биё ҳамира мо хайр кунем съёмка кунем. Катиш мерем ҳозир як оператор мера ҳамин мардак мера хайр мекунам съёмка нишон кунем одам хайр. Ма чисто хайр мекунам. Меган айра ҳамза хайр кун. Айра мо чисто хайр мекунем савобаш бигзор ки шампанам шавад. Шуд тамом гап нест. Ана дӯстони азиз, рости гап чӣ хеле ки мо бо ҳамроҳи Мансур Нигматов ва Мугамбуҷон гуфтем ки хайр мекунем. Айни ҳол мо дар як ҷой ҳастем ки як модари меҳрубонамон бемор аст, моҳҳои зиёд, солҳои зиёд аст бемор аст. Албатта хайремонро ба он модари меҳрубон мерасонем. Биё инҷа нест. Хел, ассалому алайкум. خیلی نغزه سازه تینجه کاراکات خوب است. السلام علیکم. نغزه کاراکات خوب است. همه طرف تینج کاراکات خوب است. همه طرف تینج. هیچ ساز شدی؟ هزاران بار شکر. چشم دیسی سر میبینم. بشی بشی جاتا بشی جاتا بشی جاتا بشی. انا راستی گپ همو شما یک وقت اومده بودیم پیش ما. ما راستی گپ با همراه برادرها یک شش تا مصلحت کردیم، یک ایسوسو گپ زنان کردیم. дар як ҷоқатии ҳамроҳи Мугамбоҷону бо Мансур Нигматов мегам бародари азизи мо, як бародар дорем. Ҳамун бозира рости гап кардем, дар он бози мо дар дуруш мақсад ки хайрам дошт, садақам дошт. Ман рости гап шумо дар пеши рӯм омадед, ман шуморо пешниҳод кардам, қабул кардам пешниҳоди моро. Ина мо як маблағи ночизак, як 400 сумак дар даст шумо айни ҳол месупорему, ана баъд номерои ира бигирем. Ана номерои телефонтонро метиҳем, мо дар таи ҳамон видеомо менависем бо касоне ки хайрхоҳанд. Албатта шуморо занг мезанем, биён хайрсонон метиҳанд бар шумо. Сарбаланд бошед. Мо аз Худованди бузург дуо мекунем ки шифои комил битиҳад тоно. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат моро ба назар гирифтед, дар назари Худованд бошед. Ҳаматон Парвардигор. Саломат бошед. Саломат бошед апаҷон. Хайр, бозам ҳаминҷо дем апаҷон, шуморо Худованд шифо битиҳад. Ҳаминҷа дем, майли очаҷон. Хоб, хоб, чой тайёр аст. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Бишин, бишин, нахезен шумо. Ба ҳазор, ба ҳазор бишин. Бачо, шумо даври чорум дар расидед, на? Қадди 100 сом бидаги. Даври чорум даври ҳаста ки 400 сомон дора. Ё хайр мера, ё ба дасти ду кас мебиён, ки ё ба хайр мекунанд, бензин мерезанд, газ мерезанд, колбаса мехӯранд. Кори хичона тамби, барои ки пул пули хичон мешавад, даст дасти хичон мешавад, киса кисаи хичон медорад, хайр мекунанд, чӣ мекунанд, кори хичона. Шуд даври чорум як давре ҳаста ки ду каси шумоем. Ҳар ду як минути 3 минут мешобша, як чизи марам нақл кунем, ки бояд ман хандам. Ки сар ҳар дунаха бозӣ кунем чи? Метавонем ки охир бихандонем. Меша, шуд яз бесте. Як чиз нав пеша ис чӣ хандонем. Шуд на хандам, а пул дигар шура чаш ҳафт чорва тим ро ки ами ҳаст шекли вақте ки пул ро мефаҳмӣ. Не, килои хандонда ҳам танаи 80 нешуд. Шуд гӯш ки. Се бор як минут ё. Как сар мекунем? Айман. Шуд тамом. Вай мардак снайперист будай, айниҳо этаж мебуромадай, ай балкон фақат душманонро ба снайпер мепаронад. Механдам. Хандид не мара. Хандид не мардак хандид. Ам хеле буд. Не мардум харакас када хандиде се бародаро чӣ хеле бихандамо. Алҳамдулилла ман хайр мекунам. Қабул қабул якум хандиди. Якум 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 чиста паста буд рост гап. Анекдота токра нақл кара идро Не, ман медонем барои чӣ кор кардам ки бихандам. Анекдот бемаъно буд. Агар мегуфт ку вақто гиря мекунад. Агар гиря кунад шумо 400 сомон. Шуд тамом. Дар даври чорум як кнол ё бридеста маравне ки як цифра як чиқа гирифта ки ё мара фиреб каранд. Дар пастайти бад кар иш анекдота нақл накард, ин мара хандон ха ки шарт моам ки дар як дақиқа мара хандон ха хандонам хе чиқи каран тониста хандон ки дар дим давр бахм даври чорум дар дим мара хандондан баъд ки ман фақат чашмамо меҷиқам гӯш чеҳрара дидан кадаби халқ дар микрофон гӯшу кайф надорам, чеҳрара набина намехандам. Ки механдад? Хай ина ман мегумам. Як ду се рафтем. Ака ина нуно гуфта хандидасе ки рафтем. Як кампир хулоса салом алейкум. Як кампир бача занг мезанад, даврои свет мурӣ буда ки лимит буд свет дар Тоҷикистон, занг мезанад, мегӯяд ки салом алейкум бачаам, мегӯяд алейкум басалом очаҷон сози тинҷӣ, мегӯяд ки очаҷон ман барои хай дидем ки фақат зимистона свет мебарам, мегӯяд ана чӣ ҳоли ман, мегӯяд оча ойликома гирифтам, ду моҳ ойлик ман як движок харидам. Дар мегӯяд дар байни дӯст душман як движок харидам, мегӯяд ваҳ бачам движок харидӣ, мегӯяд ҳо, мегӯяд ки бачам хай эҳтиёт кунам каза наҷиқи. Хандид ака хандид ханда механдид. Чунон ба дунёш тоба кезе. Ака хандид эй. Эй ака хандиди. Воля воля. Қичқичакам кардем наханди. Не, ака қичқичак мушкил не, ман буд хандам. Рост. Я мардак рафти савда, ба гашт омад. Ама Не. Тамом. Ака хандиди. Не, ба худо гӯш кун. Ҳамин ки хандидем, якум боша чӣ хандонди ку? Мардак бор яъне просто тамомани гапи поли бовари. Нафаҳмид чӣ гап аша. Ин гуна гуфта. Чӣ гуфта эсо худам намедонам. Шуд. Даври чорум як як. Ин кавер там хай мера. Ака қувват медиҳад. Даври чорум шарти сеюм як як ай. Ози ҳисоб як як ай ки Дӯстмурод мара тохир анекдота нагуфта пастайт кард, хандон, дуюмша гуфт ки анекдот нақл кард, не ки анекдота худш мардум мебинад ки ҳам анекдота меша ханда ё не? Тайёрен? Рафтем. Фикр кунед. Я фикр ки рафтем, я чеч кунам. Хандидеста. Ха, бача чӣ хандибо? Когда буду сахар. Охи аз хандача нақл. Сесад дигашам хушкил нақл. Хушкил мардам нақл. Хушам чизи хайр. Не, ман худам хайр мекунам. Ту занг задӣ гуфтӣ ки фарзанди папалак. Дар даври чорум дар шарти се шуд сеу ду як шуд. Ушда ман хандоду ишда ман. Мугамбо Дӯстмурод бридан соҳиби конверти 400 сима ва 200 сима шудан. Аки хичо медонанд чӣ кор кунанд. Я одам бисёри баъд занг зада гуфтам ки як барнома дорем, баъди через 15 минут я Гу 600 гирифта бера аввал ташкили дар гу. Не, мо ҳам кисомон нахайр мекунем. Чизе ки мегӯем шукр мекунем. Алҳамдулилло, мо ҳам фарзандои мусулмон ҳастем. Ҳастанд бародаре ки мақсад модарое ки хоҳарое ки чӣ мекунанд, мо ҳам хайр мекунем. Мақсад ҳастанд бародаре ки моро фақат дар ханда мебинанд, фикр мекунанд ки мо ҳам бенамоз мегардем, фикр мекунанд ки мо хайр хафон. Алҳамдулилло, мо ҳам мусулмонем, мо ҳам хайр мекунем, панҷ вақт намоз мехонем, масҷид мерем, таробеҳ мехонем, рӯза мегирем. Хайр, ҳамин касб ба мақсад дӯст доштем, касб кардем, мақсад як фарзанди як фарзанди ятиман шояд ягон рӯз механдад, мумкин ки савобаш моро бирасад. Ба ҳар ҳол ҳамин мақсад Қуръон гуфта ҳар ки хандонад ятими хастаро, боз ёбад ҷаннати дарбастаро. Хулоса, суханро манзарат мехонем, чунки суханҳои мақсад ай барнома берун гап задем. Хоб, як саг доштем, барбоз дошт, саг пир шидагӣ буд, сини соли донишманда буд. Хеле бо ханди сесад ба хуш буд. Хулоса, саг саги пир буд, барбоз дошт. Баъд ҳамин дар қишлоқ талаби мактаб дидем, хонаи падарам да баъд бузои ҳамсоя дарахтро хӯриса, баъд мегуфтам ки барбоз, пир буда, зиёд барбоз зиёд мегуфтам, баъд хишиш намедод, бу давода пир шидаги, баъд сини саг сини бузои та мекард, мегуфтам меистод, барбоз зиёд мегуфтем, бисёр ҳалалаш мекард. Баъд хулоса вақте обед мешид, дар болои ка дарсхона мепафтем, як саг давида карда меомад, син дарсхона текарда мегирифт. Баъд гуфтам ки барбоз, гуфтам ки аход мехӯрем. Барбоз худам гап. Селоб чашамам. Гӯш мекунам, ки чӣ мегам. دختری شوم، دختری یغما بگیرم، زلفات خم خم زده ای، خوشت قلم زده، خوشت قلم زده، و چیقه خوش رو شدی، روی دلم غم زده، روی دلم غم زده. بلال ازاره ساقی می بیاره، برکن همه جام در فصل بهار یارمه، ساقی می بیاره، در فصل بهار یارمه. تمام شد. نه هفت برید. جان ولایت مختار کوهستان بدخشان و ولایت ختلان. دوستان جان извините, пожалуйста, ягон кас кар нест пасар. Ай се вилоят мо гирифтаган мерем хак рафтем. Рафтем. سیلاب شوم، سیلاب چه شوم، مرغب و انزا بگیرم، ای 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 وای بچه شوم، دختری یغنا بگیرم، ای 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 وای بچه شوم، دختری یغنا بگیرم، یارمان امان خطون میگذره. زلفات خم خم زده، قوشت قلم زده، قوشت قلم زده، زلفات خم عاشق خوش رو شدی، روی دلم غم زده، روی دلم غم زده. بلا نظاره ساق می بیاره، برکنم جام در فصل بهار یارمه، بلا نظاره ساق می بیاره، برکنم جام یارمه. Гап нест, гап нест. Қол кардем, қол кардем ҳарду. Шумо фақат пешравӣ, пешравӣ, бозам пешравӣ. Дар ин соли 2020, мумкин то 2020 мехӯрем, во намехӯрем, шуда фақат бурдбориё. Каналотон мумкин дар 2020 500 ҳазорӣ шавад, ним миллионӣ шавад. Мардуми канали Тоҷикон Music Awards, дар таги видео мемонум ссылкои Донжуан Дусмурод Шарипова, Илҳомҷон Мугамбо. Ҳар ссылкошона медурем, дуроин дастгирӣ кинен. Ҳар як просмотри шумо иёда як пешравӣ метиҳад. Фақат шумо моро пеш бурда метавонед. Мо дигар гуфтем, ки шумо агар тамошо накунем, каналҳои мо ҳеч неста. Не просмотр мегирем, не гуфтем пешравии канал мешавад. Агар Илҳомҷон ягон гап шавад, ба мухлисотон гап зана. Албатта, акай Мансурҷон, яъне ки фаҳмоданӣ буд, ки ҳунари мо ба хотири шумо ва ҳунари моам, яъне ки саҳнаҳои ҳамон пешниҳоди шумо. Вақте ки шумо набошед, мо дигар ҳеҷ вақт пешниҳод карда наметавонем. Саломат бошед. Барои шумо бурдбориҳо, сари баланд, чеҳраҳои гарм, лабҳои пур аз табассум, дарсхонҳои пур аз нозу неъмат, тинҷиву оромӣ, кисаҳои пури пул, 24 соат канали Мугамботиҷӣ хоҳонем. Бигзор ки ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. Мабодо суханҳои пасту баланд бошед, маъзарат мехоҳем. Ва инем хеле бародаро, ине хеле бародарои мефаҳмидагӣ бисёр бошанд, ин хеле мақсад даъватҳое шавад, ки суҳбатҳои гарму ҷӯшон шавад. Албатта ки мо барои шумо иштирок мекунем. Саломат бош. Сарбаланд бошанд, ака. Мо Мугамбоҷон ҳама гапҳоро гуфтан, ман дар гапҳои Мугамбоҷон шарик шида гуфтанем, ки ҳама вақт номбардори миллат бошед, номбардори ватан бошед, дар куҷое бошед набошед, ҳамдигартонро дӯст бидоред. Дуо мекунем, ки дар лабонатон ханда сахранӣ шавад, ғам андӯҳтон аз дилтон удалить шавад. Сарбаланд бошед. То барномаи оянда шумо дар канали Тоҷикон Music Эверсен. Боя борган, дар таги видео ман мемонам, дуроин обуна шавед. Илҳомҷону Дустмурод, барори кор, худо нигаҳбонам, то боздида.